Ассалому алейкум тамошобинони азизу арҷуманд. Нашри навбати барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратҳо мегардонем. Тавре иттилоъ додем 28 июн президенти ҷумҳурии Қирғизистон Садир Жапаров бо сафари расмӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф овард. Имрӯз маросими истиқболи расмии президенти ҷумҳурии Қирғизистон дар майдони қасри миллат баргузор гардид. Гузориши хабарнигорони мо. 28 июн президенти ҷумҳурии Қирғизистон Садир Жапаров бо сафари расмӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф овард. Имрӯз маросими истиқболи расмии президенти ҷумҳурии Қирғизистон дар майдони қасри миллат, ки ба хотири пазироии меҳмон идона оро ёфта буд, баргузор гардид. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, президенти ҷумҳурии Қирғизистон Садир Жапаровро самимона истиқбол гирифта ба болои шоҳсӯфаи фахрӣ даъват намуданд. ҷаноби олӣ, президенти ҷумҳурии Қирғизистон батальони қароволи фахрӣ ба муносибати ташрифи расмии шумо ба сарзамини ҷумҳурии Тоҷикистон саф ороста шуд. Командири батальони қароволи фахрӣ подполковник Ҳофизода. маросими истиқбол бо гузориши командири қароволи фахрӣ, садо додани сурудҳои миллии ду кишвар, гузаштани сарони давлатҳо аз назди сафи қароволи фахрӣ, арзи эҳтироми меҳмони олимақом ба парчами давлатии Тоҷикистон, шиносоӣ бо ҳайатҳои расмии ду ҷониб ҷараён гирифта, бо қадамзании мутантан гузашти ҷузъу томҳои қароволи фахрӣ аз назди сарони ду давлат анҷом ёфт. Председатель Маджлиси Намояндагон, премьер-министр, руководитель исполнительного аппарата, министр иностранных дел, помощник президента по вопросам зарубежной связи, министр обороны, министр внутренних дел, председатель Государственного комитета национальной безопасности и посол Таджикистана в Кыргызстане.
پس از انجام مراسم استقبال رسمی بررسی مسائل رشد و گسترش مناسبت‌های همکاری تاجیکستان و قرقیزستان در ملاقات خاصه سران دولت‌ها محترم امامعلی رحمان و صدیر جعفرов آغاز یافت در مذاکرات وسیع هیئت‌های رسمی دو کشور ادامه یافت. Уважаемый Садир Нургожевич, приветствую вас в Таджикистане. Это наша первая встреча после вашего избирания президентом Кыргызской Республики. Желаю вам всяческих успехов на этом поприще. Мы придаем важное значение вашему официальному визиту в нашу страну. Искренне заинтересованы в созидательном развитии двустороннего сотрудничества наших стран. Таджикистан и Кыргызстан конструктивно взаимодействуют на многосторонней основе. Готовы обсудить с вами состояние и перспективы всего комплекса наших взаимоотношений. Еще раз добро пожаловать. Пожалуйста, вам, Садир Нургожевич, слово. Спасибо, Эмомали Шарипович. Выражаю вам благодарность за приглашение посетить с официальным визитом в Республику Таджикистан. С сожалением отмечаю, что трагические события 28 апреля текущего года стали днями тяжелых испытаний, исторических испытаний и скорби. Хочу особо отметить, что обе стороны впредь не должны допустить повторения вооруженного столкновения. Народы Кыргызстана и Таджикистана издревле являются братскими народами. Кыргызы и таджики всегда поддерживали дружественные, добрососедские связи. Поэтому я уверен в том, что совместными усилиями мы найдем пути решения пограничных вопросов. Еще раз спасибо за приглашение и терпение. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон изҳори боварӣ карданд ки сафари расмии сарвари давлати ҳамсоя ба тоҷикистон барои рушди тамоми соҳаҳои муносибатҳои ҳамкории ду кишвар такони ҷиддӣ хоҳад бахшид. зимни музокирот ҳолат ва дурнамои муносибатҳои тоҷикистону қирғизистон дар соҳаҳои мухталифи ҳамкорӣ аз ҷумла сиёсӣ, тиҷоративу иқтисодӣ, фарҳангиву гуманитарӣ баррасӣ гардида, инчунин пиромони рӯзномаҳои минтақавӣ ва байналмилалӣ табодули афкор сурат гирифт. ҷонибҳо барои роҳ надодан ба пайдоиши низоъҳои марзӣ дар сарҳади тоҷикистон ва қирғизистон риояи ӯҳдадориҳои байналмилалӣ ва меъёрҳои ҳуқуқи байналмилалиро зарур донистанд. дар чорчӯби комиссияи байниҳукуматӣ оид ба делимитатсия ва демаркатсияи сарҳади давлатии тоҷикистон ва қирғизистон пешниҳод гардид ки масъалаи мазкур бо дар назардошти манфиатҳои ду кишвар ва ҳалли масоили ба миёномада танҳо тавассути роҳҳои осоишта ва усулҳои сиёсиву дипломатӣ ҳал карда шавад. дар ҷараёни мулоқот роҷеъ ба кӯшишҳои муштараки кишварҳои осиёи марказӣ оид ба тақвияти ҳамкорӣ дар соҳаҳои сиёсӣ, иқтисодӣ, фарҳангӣ, гуманитарӣ ва ғайра аҳамияти баргузории мунтаззами мулоқотҳои машваратии сарони давлатҳо ки ба ташаккули фазои нави ҳамкорӣ дар минтақа мусоидат мекунанд қайд карда шуд. вобаста ба рушди муколамаи байнидавлатӣ ҷонок кардани фаъолияти механизмҳои мавҷуда аз ҷумла кори комиссияи байниҳукуматӣ оид ба баррасии маҷмӯи масъалаҳои ҳамкории дуҷониба ва комиссияи байниҳукуматӣ оид ба делимитатсия ва демаркатсияи сарҳади давлатии тоҷикистону қирғизистон зарур шумурда шуд. зимни мулоқот ҷонибҳо масъалаҳои марбут ба зарурати роҳандозӣ намудани робитаҳои байни минтақавии ду кишварро бо дар назардошти имкониятҳои кофӣ ҷиҳати татбиқи лоиҳаҳои муштарак дар соҳаҳои маҷмӯаи агросаноатӣ, фарҳангиву гуманитарӣ ва дигар соҳаҳо, истифодаи захираҳои об,
идомаи ҳамкории Тоҷикистону Қирғизистон дар самти амалисозии лоиҳаҳои сохтмони хатҳои интиқоли нерӯи барқ аз ҷумла сохтмони хати минтақавии интиқоли барқи Осиёи Марказӣ, Осиёи Ҷанубӣ касаҳазор баррасӣ карданд. дар вохӯри масъалаҳои таъмини амнияти минтақавӣ ва вазъи мураккаби сиёсӣ дар Афғонистони ҳамсоя мавриди муҳокима қарор дода шуд. ҳамчунин дар ҷараёни мулоқот ҳамкории кишварҳо дар чорчӯби Созмони Милали Муттаҳид, Иттиҳоди давлатҳои мустақил, Созмони ҳамкории Шанхай, Созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ, Созмони ҳамкории исломӣ, Созмони ҳамкории иқтисодӣ, Созмони амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо, Машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои эътимодсозӣ дар Осиё ва дигар ташкилоту форумҳои байналмилалӣ баррасӣ гардид. дар охири мулоқоту музокироти сатҳи олӣ президенти ҷумҳурии Қирғизистон ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои меҳмоннавозӣ ва пазироии гарм изҳори сипос намуда аз сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон даъват ба амал оварданд ки бо сафари расмии ҷавобӣ ба ҷумҳурии Қирғизистон ташриф оранд. пас аз анҷоми музокироти васеъи ҳайатҳои расмии Тоҷикистону Қирғизистон дар ҳузур ва бо иштироки сарони давлатҳо маросими имзои санадҳои нави ҳамкорӣ баргузор шуд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Қирғизистон Садир Жапаров зери изҳороти муштараки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва президенти ҷумҳурии Қирғизистон имзо гузоштанд. сипас дар ҳузури сарони давлатҳо санадҳои зерин имзо карда шуд. Созишнома дар бораи ҳамкорӣ дар соҳаи таъминоти нафақа ва суғуртаи иҷтимоии байни агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва вазорати тандурустӣ ва рушди иҷтимоии ҷумҳурии Қирғизистон. ёддошти тафоҳум оид ба ҳамкорӣ дар соҳаи хизмати давлатӣ байни агентии хизмати давлатӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва хадамоти давлатии кадрии ҷумҳурии Қирғизистон. ёддошти тафоҳум дар соҳаи сиёсати ҷавонон байни кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва вазорати фарҳанг, иттилоот, варзиш ва сиёсати ҷавонони ҷумҳурии Қирғизистон. созишнома оид ба ҳамкорӣ байни агентии миллии иттилоотии Тоҷикистон Ховар ва агентии миллии иттилоотии Қирғизистон Кабар пас аз анҷоми маросими имзои санадҳои нави ҳамкорӣ сарони давлатҳо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Қирғизистон Садир Жапаров барои доираи васеъи хабарнигорон нишасти матбуотӣ ороста натиҷаҳои вохӯриро неку назаррас арзёбӣ карданд. президенти ҷумҳурии Қирғизистон Садир Жапаров дар доираи сафари расмӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ба маҷмӯаи ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон ташриф оварда бо нишони эҳтиром ба таъриху фарҳанги пурғановати давлат ва миллати тоҷик ба пояи муҷассамаи шоҳ Исмоили Сомонӣ гулчанбар гузошт. меҳмони олиқадро дар ин маросим муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Давлатшоҳ Гулмаҳмадзода ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ намуданд. ёдовар мешавем ки 28 июн президенти ҷумҳурии Қирғизистон Садир Жапаров бо сафари расмӣ ба Тоҷикистон ташриф овард. дар доираи сафари расмии президенти ҷумҳурии Қирғизистон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сарвари ҷумҳурии ҳамсояи Қирғизистон Садир Жапаров бо мақсади шиносоӣ бо имкониятҳои рушди сайёҳӣ сиёсӣ ба бустонсарои берун аз шаҳрии Баҳор воқеъ дар ноҳияи Варзоб ташриф оварданд. дар қароргоҳи берун аз шаҳрӣ сарони давлатҳо табиати зебову нотакрор ва обҳои мусаффоро тамошо карданд. ҳадаф аз баргузор кардани сайругашти шомгоҳӣ муаррифӣ мавзеъҳои зебову нотакрори кишвари Бештозҳоямон мебошад.
امروز اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با پرزیدنت ترکمنستان گوربانگولی бердимуҳамедов صحبت تلفنی انجام دادند. در جریان صحبت سرور دولت ما پرزیدنت ترکمنستان را با تمنیات نیک به مناسبت زادروزش صمیمانه تبریک نمودند. پیشوای ملت فعالیت سرمسئول دولتی محترم گوربانگولی бердимуҳамедов را در راه تامین رشد استوار اجتماعی و اقتصادی ترکمنستان دوست همچنین آبرو و اعتبار بلند او را در داخل جامعه ترکمنستان و بیرون از آن قید کردند. در این ضمن پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان به مردم برادر ترکمنستان صلح و ثبات و پیشرفت و شکوفایی روزافزون آرزو نمودند. جانب‌ها اطراف حالت و دورنمای مناسبت‌های تاجیکستان و ترکمنستان مبادله افکار انجام داده علاقمندی خویش را جهت غنی‌گردانیدن محتوای آنها با اقدام‌های نو عملی ابراز کردند. وابسته به این سران دولت‌ها اهمیت ملاقات و مذاکرات سطح عالی جانب‌ها را در آینده نزدیک تاکید نمودند. پرزیدنت ترکمنستان از سرور دولت ما جهت انجام دادن سفر رسمی به ترکمنستان دعوت به عمل آوردند. قرار شد که مهلت‌های سفر با راه‌های دیپلماتی مشخص کرده می‌شود. در رفت صحبت جانب‌ها مسائل علاهیده مبرم دارای اهمیت منطقوی و بین‌المللی را مورد بررسی قرار دادند. بیننده‌های عزیز و ارجمند، این بود برنامه اطلاعاتی اخبار. تنصیحات و خانواد باشید.